шатранҷбозони тоҷик дар мусобиқоти қаҳрамонии шоҳмоти Осиёи Марказӣ байни наврасон, ки рӯзҳои 20 то 28 июл дар шаҳри Чолпон, Отаи Қирғизистон баргузор шуд, 2 медал, 1 тилло ва 1 биринҷӣ ба даст оварданд. Ба иттилои Иттиҳоди шоҳмоти Қирғизистон, дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиёи Марказӣ беш аз 400 шатранҷбози навраси синнашон аз 8 то 18 сола аз Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Узбекистон иштирок карданд. Ба ҳайати дастаи Тоҷикистон 17 шатранҷбози наврас аз ҷумла 10 писар ва 7 духтар шомил буданд. Ҷалолиддин Илҳомӣ дар сабқати шатранҷбозони то 18 сола барандаи медали тилло гардид. Намояндаи дигари Тоҷикистон Муродалӣ Сайфиев дар сабқати шатранҷбозони то 8 сола соҳиби медали биринҷӣ шуд. аз синни 4 солагӣ дар ин намуди варзиш ҳастам. Дар чемпионати Осиёи Марказӣ, ки дар Иссиққули Ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардид, сазовори ҷои аввал ва медали тилло гаштам. Рақобатҳо хеле душвор буданд, ҳарифони хеле пурқувват буданд ва тавонистам ки сазовори ҷои аввал гардам. 9 бозӣ кардем, аз 9 бозӣ 6 имтиёз гирифтам. 5 касро мағлуб кардам, 3 то мусовӣ кардам, 1 то бохтам. Аз ҳама рақиби пурқуввати ман аз Ҷумҳурии Қазоқистон буд. Ӯро шикаст додам. Бояд гуфт ки мусобиқот бо дастгирии Федератсияи байналмилалии шоҳмот ва Федератсияи шоҳмоти Осиё баргузор шуда, мақоми мусобиқоти интихобӣ бо ҳуқуқи додани унвонҳои байналмилалии варзиширо гирифтааст. Фонди ҷоизавии мусобиқот $12,000 ташкил медод. В этом турнире мне было. иштирок дар чунин мусобиқоти сатҳаш баланд бароям мушкил буд. хушбахтона сазовори ҷои сеюм ва медали биринҷӣ шудам. ҳамчунин ман дар мусобиқаи Ашхобод ширкат варзида мақоми сеюмро ба даст овардам. муовини раиси Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон аҳамияти иштироки шатранҷбозони наврасро дар мусобиқоти байналмилалӣ таъкид намуда гуфт, чунин мусобиқот дар рушду густариши маҳорати шатранҷбозон нақши калидӣ дошта, имкон медиҳад ки онҳо таҷрибаи пурарзиш касб карда дар минтақа ном бароранд.